Форте 92 вагон 2009 55 39 70 90 92 ҳазор CRD 126. Рафтем салон ба. Намудои обшивки тарафи шофёр, ду электропакет плюс переключатель, центрозамок, так, спальник ҳаст, намудои потолок, намудои сиденье, намудои салон. Прибор 112 ҳазор нишон додааст. Центрозамок кор мекунад, так, центрозамок кор мекунад, обогрев сиденье, обогрев боковинка, противотуманка, кондитсионер ҳаст, обогрев. Так, намудои торпеда, намудои торпеда, намудои торпеда, намудои баллони пеш, намудои баллони пушт. Ана борт. Баллони пушт. Норбонча ошам ҳай барои боло буронда бора мондан, агар ба орои дополнительный бошад. Намудои обшивки тарафи пассажир, намудои торпеда. Салом, ба маълумоти такрор кунем. Дастгирию, лайку, подпискию и тому подобное, ҳамаш айс набурад. Хоб, рафтем. 2009 55 39 70 90 CRD 126 92 ҳазор фтосиам бо савдо мешавад.